салом дӯстон, Лигаи Чемпионҳои Аврупо сар аз имсол бо формати нав баргузор мегардад. Дирӯз барои марҳилаи асосии қуръакашӣ доир шуд ва ҳамаи дастаҳо рақибони худро маълум карданд. Усули баргузории мусобиқа хеле печида аст ва ҳоло касе онро дуруст дарк накардааст. Арсенал метавонад зуд онро зери бағал намояд. Мо дар ин видео то қадри имкон дар бораи формати нави Лигаи Чемпионҳо маълумот медиҳем. Лайки қиматбоҳи худро гузоред, мо бошем сар мекунем. аз мавсими гузашта ҳамагӣ 7 дастаи серия А сармураббии худро нигоҳ доштанд ва ҳеҷ тааҷҷубовар нест ки дар байни онҳо Интер ва Аталанта низ ҷой дорад. ҳар яке аз ин дастаҳо трофеи калон ба даст оварданд. Интер скудетто ва Аталанта бошад ҷоми Лигаи Аврупоро. дар ҳамин ҳол бо вуҷуди наздик будани 100 дар солҳои охир дастаи Жан Пьеро Гасперини тӯли 6 сол натавонистааст ҳамсояи барҷастаи худро мағлуб кунад. ғалабаи қаблии Бергамаско дар ин бархӯрд замоне рух дод ки Лучано Спалетти мураббии Интер буд. оё Аталанта метавонад имшаб силсилаи нохушро шикаст диҳад ё қаҳрамони феълӣ боз ғалаба ба даст меорад? Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. бо нухстарин мусобиқа дар дунё ба марҳилаи ҳассос ворид шуд ва куллан тағйир ёфт. акнун мусобиқа дар як ҷадвал тартиб дода мешавад ва 36 даста барои роҳ ёфтан ба марҳилаи плей-офф бо ҳам мубориза мебаранд. ҳамаи дастаҳо ба 4 сабад тақсим шудаанд. 9 дастаӣ дар ҳар як сабад. ҳар як даста 8 бозӣ анҷом медиҳад ва аз ҳар як сабад беҳтаринҳо ба марҳилаи плей-офф рохат мегиранд. 8 даста мустақим ва дастаҳое ки аз зинаи 9 то 24 мавқеъ касб карданд барои саҳмияҳои боқимонда рақобатҳои иловагӣ анҷом медиҳанд. дастаҳои поёнтар аз зинаи 24 то мавсими дигар бо мусобиқоти аврупоӣ худоҳофизӣ мекунанд. дигар ба Лигаи Аврупо ва Лигаи Конференсия рафтан вуҷуд надорад. хулоса аз оғоз ҳама талош мекунанд ба 8гонаи аввал шомил гардад, зеро барои Реал ва Мансити ворид дастаҳо дар тақвими хеле зижду бозии иловагӣ дар марҳилаи ҳисбӣ умуман лозим нест. акнун бо сабадҳо шинос мешавем. ёдор мешавем ки ин дафъа зеҳни сунъӣ ба Лигаи Чемпионҳо қуръапартоӣ кард, яъне тавассути компютер исми рақибон маълум карда шуд. дар усули нав дастаҳои нави олӣ бо ҳамдигар рақобат мекунанд. пештар 8 даста аз сабади аввал бо ҳам рақиб шуда наметавонистанд. акнун 2 даста аз сабади аввал ва 6 рақиби дигар аз 3 сабади боқимонда интихоб мешаванд. дар акс маълум аст ки чӣ гуна сабадҳо пур аз дастаҳо аст ва ҳар яки онҳоро алоҳида шаҳр додан вақти зиёдро талаб мекунад. аз ин хотир тавассути дастаҳои то ба ҳар як сабад мурур карда дар бораи имконияти дастаҳо гап мезанем. зеҳни сунъӣ ҳам огоҳ будааст ки барои Манчестер Сити ҳамеша рақибони осон рақам зада мешавад. қуръакашӣ бештар аз ҳама ба чемпиони Англия сабукӣ овард. аз 8 рақиб танҳо 3 намоянда аз топ 5 Лигаи Аврупо аст. Сити дар сафар бо Ювентус бозии мушкил дорад ва агар мураббии нави дастаи шаҳри Турин Тиаго Мота чӣ гуна ин корро сар кард ҳамон тавр идома диҳад, дар ин сабад барои зинаи аввал миёни Сити ва Юве рақобати сахту сангин моро интизор аст. дар майдони Иттиҳод, ПСЖ ва Интер имтиёз гирифта натавонанд барои ба плей-офф рафтан корашон ба қавли турб мешавад. Реал Мадрид ҳам ду бозии мушкил бо Ливерпул дорад, яъне дар сабади дигар ҳамин ду даста барои як роҳхати мустақим ба марҳилаи плей-офф мубориза мебаранд. пештар Лигаи Чемпионҳо гурӯҳи марг дошт, ҳоло инро бо ибораи дигар гуфтан мумкин аст. роҳи маргбор дастаҳои Аталанта, Дормунд, Милан, Штутгарт ва Лилро бо Реал ва Ливерпул рӯбарӯ мекунад. бародарон Килиан ва Этан Мбаппе дар бозии Мадрид ва Лил бо ҳам меоянд. Милан ними тақвимро бо ними қувва метавонад сипарӣ кунад. Брюге, Церна Звезда, Динамо Загреб ва Славан барои дастаи маъруфи Италия рақиб нестанд. Жирона агар ҳамон ҳайати ҳангомасози худро ҳифз карда метавонист имконияти зиёд дошт. ҳоло дастаи дуюми Каталониро ҳам метавонем ба тоифаи нави сеюм ҳамроҳ кунем. Ливерпул ба ғайр аз Реал бо Байери Хаби Алонсо рақибони газанда ба мисли Болония, РБ Лейпциг, ПСВ ва ҳамон Жирона рӯбарӯ меояд. сармураббии нави сурхҳо мавсимро
бозиро бо барор оғоз кард ва мухлисони ин даста боварӣ доранд ки аз имтиҳони ҷиддии ӯ гузашта метавонад. Интер аз сабади якум Ман-Ситиро рақиб гирифт. Арсеналу Байер аз сабади дуюм ва Монако аз чорум сабад. Дастаи шаҳри Милан бо се ҳарифи дигар барои нафас рост кардан бозӣ мекунад ки инҳо Цверна Звезда, Янг Бойз ва Спарта мебошанд. Пурра ба ПСЖ ягон хел раҳм накард. Аз 8 рақиб танҳо якаш намояндаи топ 7 лига нест. Он ҳам Залцбурги Пеп Линдерс ёвари Юрген Клоп сармураббиаш аст. Баъдан дастаи шаҳри Париж бо се даъвогари асосии тамоми мусобиқа Манчестер Сити, Арсенал ва Бавария бояд ки сарбасар шавад. Барселона бо ду абардастаи Олмон рӯбарӯ меояд, аммо тақвим барои онҳо сабукӣ меорад. Дар ин миён бо дастаи заиф ба монанди Брест, Янг Бойз, Цверна Звезда метавонад имтиёзҳои заруриро ба хазинааш ворид кунад. Дар ду дастаи Немисия мураббиён наоштанд ва Флик ҳамчун мутахассиси ин лига метавонад илоҷи онҳоро ёбад. Бозиҳои ҷолиби Атлетико ҳам бо иштироки дастаи Олмонӣ аст. РБ Лейпциг ва Байер дар як сабад бо бандаи Симеоне ҳастанд. Дастаи шаҳри Париж ҳам аз кӯчаи хунбиниҳои Атлетико гузар хоҳад кард. Хулоса, барои одат кардан бо усули нави Лигаи Чемпионҳо вақт лозим аст. Дар охир номи он дастаҳоеро мегирем ки метавонанд ҳангома ба бор оранд. Якум Астон Вилла ки дар як сабад бо Бавария ва Ювентус қарор дорад. Аз дастаи Болония, Селтик, Жирона ва Шахтёр ҳам умедҳои калон доранд. Бозиҳои аввал дар миёнаи моҳи сентябр баргузор мегардад ва мо он рӯзро бесаброна интизор мешавем. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.